чхел дар Instagram галочка гирем. Ҳамаи савола метия. Ина хидмави корҳое ки ман мегӯям ҳамонро бикунед. Шумодам галочка метия ина хидм кардам. Як рӯза ман галочкаро додам. Акам сурати главнида ай хитона мемонед, сурати хитона мемонед. Баъд поёнда фамилиятон қатъӣ, номтона чихеле ки паспорт ҳастай менависед. Баъд тамом чихеле ки дариш нишон метам, ҳамон корро мекунед. Агар шумода қиин набошам, ин Instagram-ада подписаться кунед. Агар подписаться кардаги набошем, рафтем нишон метам. Баъд медроин настройка, центр аккаунт медроин ва поён мекунед. Поёнда мета верифайд наистагай, ҳамунҷа медроин. Получить преимущество мекунед. Ва нигоҳ кунед, як хел аккаунт дода, ин чиз маҳкамай, не дигари аккаунт май, ида маҳкамай. Шумо медроин ҳамунҷа ҷои галочка медроин, записаться в список аждада мекунед ва окей меҷиқед. Ва аждад мекунед, шитоби ҳуй шава. Агар ҳуй нашава, гирифта наметавонед. Шитоби тестар ҳуй шава, дар главни сурати хитон намонед ва описанияда номтона бинависед ки шитоби тестар ҳамун чиз ҳуй шава. Баъд ки ҳуй шид, метавонед дариш амхи нишон метам, амхи бикунед, галочкаро бигиред. Получить преимуществоро меҷиқед ва тоқи Instagram аккаунтонро вур мекунед. Ва нигоҳ кунед, нархи галочка мебора ҳар моҳаш. Мада $6.5 буромад, ҳар моҳ $6.5 месупорам. Агар дар кор боша, бигиред галочка сумакияй. Ва продолжида меҷиқед. Ва шумода картаи виза дар кор мешава, шитоби сума аплатит кунед. Ҷада айфонай камтар дига хелай ма уже дабавид кардагим. Инам хели картаи виза дар кор мешава, ай любой банк мешава. З главни виза боша. Ва шумода дар ҷа данёи картаи виза да пирк мега, болода 12 рақама номери картара мезанед ва срок да ҷои срокша менависед, 12-26 амхи срокша менависед ва CVV да қафоҷда сетага рақам мешава, код мешава, муро мезанед ҷои CVV да. Вақте ки данёи картара пир мекунед, дали мекунед ва бояд адрес сум боша, чанд сум ки гуфтагам бояд сум боша ва автоматики худаш сумша снимат мекуна картатон. Ва хеле загрузка мешава ва сума снимат мекуна. Ина уже суммара снимат кард ва шумода инам хеле чиз мебурора. Окей кунед, ҳар моҳ худаш картатон автоматики сума мегира ва галочкаро ҳар моҳ додам мегира. Агар оф кунед, баъди як моҳ сроки галочкатон буд мешава, бо хитон медроин ки дар кор боша, ба сар мехарин. Ва дальше ҳам хеле чиз мебурора, мега ному фамилията тухури нависагӣ, мега подтвердить имя профиля меҷиқед. Ному фамилиятон хато боша, навид имя мекунед, агар туғри боша, аттестация мекунед. Баъд дар ҷа шумо да мега ки сурати главни туғрия хато боша, алиш кунед. Шитоби да сурати главни рӯтон хушрӯ бутова, хе 100% рӯи хитон бутова. Подтвердить мекунед ва отправита меҷиқед. Баъд загрузка мешава, шумо намега паспортат чихелиай. Шумо мегиред, охиронгиша вур мекунед, ID карта. ID картаро вур мекунед ва далера меҷиқед. Ва дальше мега ки паспорта сурат бигир, зирет фоторо меҷиқед, дар тарафи ки рӯтон ҳастайда паспорт, ҳамтарафа сурат мегиред. Ҳозир ман сурат мегирем, нишон метам. Ва инам хеле сурат мегиред. Сурата хушрӯ бигиред ки шитоби ном помтон хира ная. Суратон чотки качественный бия. Ва далее мекунед, бо қафои паспортона сурат мегиред. Бо ина нишон метам ҳозир. Инам хеле сурат мегиред қафоша, нигоҳ кунед, бо ягон ҷош хира ная. Шумо дар видеода хира тофтеса, ине ки хушрӯай. Хушрӯ качественный сурат бигиред. Отправита меҷиқед, тамом амхи загрузка мешава. Ва тамом инам хеле чиз мебуроя, завершит мекунед, заявкамо қабул шид. Агар ҳамаш туғри бошад, мобайни 2 рӯзда проверка мекунанд, туғри боша галочкара шумо да метия. Ва тамом амиқа кор буд.